бинои Султони Кабир ва дар қафояш пештара бозори Султони Кабир. Лекин гап дар бораи бозор нест, гап дар бораи хонаи беҳтарин барои шумо. Қариб 76 метри квадратӣ, се хонагаи пурраи фурӯшӣ, яъне ҳар се ҳуҷраяш ва ошхонашам низ треза дорад. Ин хеле планировкаҳо редка меғалтанд. Фишори обам бинед чӣ қадар баланд аст. Варианти беҳтарин барои шумо. ҳуҷҷатхонаву ҳамом алоҳида, таъмири нав ва замонавӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. Навормона ҳатман то охира тамошо кунед, ҳозир ҳамашро фаҳмонда нишон медиҳем. хона дар ноҳияи Фирдавсӣ ҷойгир мебошад. аз ин тараф цирк, дар ин ҷо бинои Султони Кабир, маҷмӯи тандурустии Истиқлол ва рост роҳ ба сӯи 46. хонаи фурӯшимон дар мана ҳамин маҷмӯи истиқоматӣ ҷойгир аст. бисёри бад гап мезанем, рафтем. двори бино корҳои сохтмонӣ ва таъмирӣ ба пурра гирафта истодааст. дар бино ду талифт мешавад, дӯстони азиз, ва марҳамат худи хонаи фурӯшӣ. планировкаи хонае мефаҳмонем. якум ҳуҷра, дуюм ҳуҷра, сеюм ҳуҷра, ошхона ва дар ин тараф ҳуҷҷатхонаву ҳамом. сехонагаи пурра бо масоҳати умумии 75 аз 185 метри квадратӣ дар ҳафтум ошёнаи бинои новостройка. худи бино аз 12 ошёна иборат мебошад. дар бино отопление ҳаст. як моҳ пас аллакай иҷозати зиндагӣ дода мешавад. нархи хона 1 миллиону 80 ҳазор сомонӣ. боз албатта ки муомила дорад барои харидорҳои аниқ. рақамҳои соҳиби хона дар рӯи экран. ватсап доранд. аз номи канали Дом TJ барои маълумоти бештар занзара пурсон шавед. дӯстони азиз, хотир расон мекунем, канали Дом TJ дар нархгузории хона умуман қуш нест. аз мо танҳо реклама. агар шумоам хонаи фурӯшӣ дошта бошед ва мехоҳед хонаатонро дар кӯтоҳтарин муддат фурӯшед, пас канали Дом TJ дар хизмати шумо. рақамҳо барои рекламаи хона 97 14 55 15. дар ватсап ё ки телеграм муроҷиат кунед. Дом TJ рекламаи босифат бо нархҳои дастрас. лайкро фаромӯш накунед, дар каналмон обуна шавед. то боздид. дӯстони азиз, хотир расон мекунем ки Дом TJ канали худро дар телеграм дорад. ҳатман даромада обуна шавед. ссилкаашро дар комментария ва дар описанияи видео мемонем. ҳамаи хабарҳои нав, ҳамаи хонаҳои навро аввал мо дар телеграм мепартоем, баъд аз он дар дигар шабакаҳои иҷтимоӣ. барои ҳамин хеле ҳам хурсанд мешавем агар даромада обуна шавед, дӯстони азиз.